ҳайати эҷодиву техникии телевизиони варзиш зиёда аз 400 километр роҳро тай кард ва ба ин диёри зебоманзари Ванҷ расид. корвони гӯштингирӣ ҳамакнун дар ин ҷо таваққуф мекунад ва оид ба намуди гӯштини миллии мо мусобиқа оғоз мегардад ва дар ин баробар аз намуди волейбол ҳам мусобиқа доир мегардад. моро пайгир бошед. барномаи сам дар ин мавзӯъ мегӯяд ва аз шукӯҳу шаҳомати хосаи ин чорабинии бузургу муҳташам хоҳад гуфт. давоми солҳои соҳибистиқлолӣ на танҳо марказҳои шаҳру ноҳияҳои кишвар зебову диданӣ гардидааст, балки то дурдасттарин гӯшаву канори он бо ташаббуси бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ободу рангин гашта, ҷиҳати фароҳам овардани шароити арзандаву мусоид баҳри зиндагии осоиштаи сокинони мамлакат чораҳои зарурӣ дар амал низ пиёда шудааст. яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати ҷумҳурии Тоҷикистонро тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ташкил медиҳад, ҷиҳати фароҳам овардани шароити арзанда баҳри наврасону ҷавонони варзишдӯстор тадбирҳои самарабахш амалӣ мегардад. ноҳияи Ванҷ яке аз гӯшаҳои дурдасттарин ва хушобу хушҳавои кишвари мо маҳсуб гашта, ки ҳамасола аз ин гӯшаи диёр шумораи зиёди сайёҳони дохиливу хориҷӣ дидан менамоянд. кишвари мо, ки 93% кӯҳсор мебошад ва ноҳияи Ванҷ маҳз миёни чунин кӯҳҳои осмонбӯс ҷойгир шуданаш бесабаб нест. таъсири чунин муҳит ё табиат аст, ки аз ин гӯшаи нотакрори Тоҷикистон паҳлавонони соҳибистеъдод бештару зиёд гардида, имрӯзҳо шарафу номи кишвари азизи моро дар сатҳи ҷаҳонӣ боло мебаранд. ин фазо беҳад фазои хуб аст. мо аз хурдимон дар ҳамин ноҳия дар мактаби варзишӣ ҳамиҷа тамрин гирифтем. яъне ҳамаи пешравии мо аз гӯштини миллӣ буд, ки мо ҳар сол ждат мекардем, ки наврӯзӣ кай мебияду дар наврӯзӣ дар як сол як бор гӯштин мегирифтем. ина хушбахтона бибинед, ки дар наврӯзҳо дар қариб зиёда аз 30-40 ҷои мамлакатамон ҳамхели наврӯзи калон баргузор мегардад. ин ҳамаш мо бояд ки миннатдоргии аввалан ба пешвои муаззами миллат кунем, ки наврӯзи моро ҷаҳонӣ карду. ина бибинед, ки варзишгаронро чӣ қадар тӯҳфаҳо, яъне шоҳҷоизаҳои олӣ, дигар тӯҳфаҳо интизор аст. вақте ки мо мегирифтем, рости гап тӯҳфаи ҳама баланд ин гилем буд. гилем мегирифтем, айхирсандира як чӣ мешидем, ки мо яъне гилем гирифтем. ҳозир бибинем, ки шоҳҷоизаҳое мемонанд, ки 400,000 сомон, яъне то 500,000 сомона шоҳҷоизаҳоанд. ин як пешравӣ аст. ин як ман фикр мекунам, ки варзиши тоҷик яъне беҳад пешрафтагӣ аст. ба муносибати наврӯзи байналмилалӣ ва истиқболи ҷашни 35-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, мусобиқаи байналмилалӣ оид ба гӯштингирӣ бо иштироки паҳлавонони кишварҳои Тоҷикистон, Русия ва Ӯзбекистон баргузор гардид, ки шумораи зиёди мухлисонро аз гӯшаву канори кишвар ба ҳам овард. чун анъана ин чорабинӣ ҳам 4 марҳиларо дар бар дошт. сарвал кушодашавии мусобиқа, рақобатҳои муқаддамотӣ ва баъди анҷоми марҳилаҳои мазкур сабқатҳои ниҳоӣ ва дар охир ҷоизасупорӣ барпо гардид. дар маросими кушодашавӣ раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, намояндагони Федератсияи гӯштингирӣ, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ванҷ, устодону собиқадорони варзиши кишвар иштирок ва суханронӣ намуданд. ҳамчунин дар охири ифтитоҳи чорабинӣ аз ҷониби раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон як қатор мураббиёни кишвар, ки заҳмати арзандаашон дар тақвият ва беҳтар гаштани маҳорати паҳлавонон ҷойгоҳи алоҳидаи худро дорад, қадрдонӣ гардиданд.
дар охир бошад раиси вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон алишер мирзонабод худойбердӣ мусобиқаи кушод оид ба гӯштингириро расман кушода эълон намуданд. наврӯзи байналмилалии ноҳияи ванҷ дар сатҳи олӣ гузашт. ман ҳамчун як варзишгари ҳамин ноҳия миннатдоргии худамро ба раиси ноҳияи ванҷ ва раиси вилоят мерасонам, ки дар чунин яъне дар фазои кушод, дар фазои озод як наврӯзи беҳад ба дараҷаи олӣ гузашт, ки ман фикр мекунам дар ҳамин мусобиқае ки мо рафтем иштирок кардем, яке аз мусобиқаҳои хотирном бигӯем хато намекунем, барое ки ҳамаи чизаш дар сатҳи олӣ гузашт. яке аз паҳлӯҳои муҳим ин адолатона ва холисона ҳакамӣ намудани нерӯсанҷиҳо мебошад, ки бояд ҳар як довар ҳолатҳои ба амал омадаро холисона бо масъулияти баланд баҳогузорӣ намояд. дар ин чемпионат доварани дараҷаи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ нерӯсанҷиҳоро ҳакамӣ карданд. паҳлавонони номии кишвари Ӯзбекистон, Россия ва Тоҷикистон низ баҳри иштирок дар ин мусобиқа ҳузур пайдо карданд. Я считаю, что подарки, которые здесь ставят, да, призы, ни в одном виде спорта такого нету. Если даже проанализировать обычную ситуацию, если приезжают спортсмены извне, допустим, в том году я привез сборную команды России сюда, среди них были и участники Олимпийских игр, и призеры чемпионатов мира, и вообще чемпионы Европы, и чемпионы России. То, что они увидели в Таджикистане, для них было такой небольшой шок. Почему? Потому что здесь призы действительно очень большие, и спортсмен, который целенаправленно тренируется здесь, допустим, он за 2-3 месяца мероприятий, которые в Таджикистане проходят по национальной борьбе гуштингири, он может спокойно себе заработать те деньги, которые в России он зарабатывает, я не знаю, 5 лет, наверное. Серьезно, если ребята будут вкладываться именно не только в развитие, да, данного спорта, но и вообще в целом развивать данный вид спорта, это большой стимул для подрастающего поколения, чтобы они занимались гуштингири. Вчера на взвешивании, я впервые в Ванже, 30 лет здесь не был, да? Очень много молодых ребят, которые хотели бороться, но, соответственно, здесь существуют определенные правила. Это заявочная форма. Тренера там должны заранее заявку ставить, чтобы их спортсмены участвовали. бештар аз 140 варзишгар нерӯсанҷиҳоро аз рӯи 5 вазн, 4 вазн миёни мардон ва 1 вазн миёни бонувон давом бахшиданд. аз ҳама зиёд шумораи гӯштингирон дар вазнҳои 60 ва 71 килограмм буд, ки мо рақобатҳои бисёр шадидро шоҳид гардидем. 9 даста аз ҷумла душанбе 1 ва 2, хатлон 2, рӯшон, суғд, шуғнон, хоруғ, ванҷ, Ӯзбекистон ва Россия. аз сабаби зиёд будани нерӯсанҷиҳо мо бештар кӯшиш кардем, ки он паҳлавононе ки то даври нимниҳоӣ ва ниҳоӣ роҳ пайдо карданд, бештар дар бораашон бигӯем. В целом, гуштингири – это национальный вид спорта Таджикистана. Я считаю, что таджики вообще по всему миру, не только в России, да, должны его развивать, потому что это такое культурное наследие, культурный код каждого таджика. А тем более, если раньше, помните, Ванж – это фахат мегуфтанки зодгоҳи паҳлавоностар. Бароҳамин мы только вперед развиваем национальный вид спорта, именно гуштингири, не только здесь, в Таджикистане, потому что в Таджикистане проходит очень много международных турниров. Это не только чемпионат мира, но и в России в целом. У нас сформировалась хорошая команда, где мы развиваем данный вид спорта, именно национальный вид спорта гуштингири. бачаҳои кишвари ҳамсоя, бачаҳои Ӯзбекистон хуб баромад карданд. ина варзишгарони мактаби маҳорати олии варзишӣ, варзишгарони клуби варзишӣ вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон хело хуб баромад карданд. ана имрӯз яке аз дастпарварони мо Халилзода Субҳуддин, сарбози қисми ҳарбии 115 вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар даври ниҳоӣ аст. мо боварӣ дорем, ки натиҷаи хуб ба даст меораду
вазорати мудофаи ҷумҳурии тоҷикистон дар байни сохторҳо яъне баланд мебардорад. дар ин мусобиқа 2 шоҳҷоиза ва дигар тӯҳфаҳои арзишманд барои варзишгарони муваффақ пешниҳод гардида буд, ки чунин мукофотҳо рӯҳия ва ангезаи паҳлавононро ба маротиб боло мебурд. ба майдон даъват карда мешавад Хуҷа Муъминов Мурода. мусаллам аст, ки гӯштингирон барои рохат гирифтан ба даври ниҳоӣ талоши зиёд ба харҷ доданд ва мо низ шоҳиди ин будем, ки паҳлавонон то бо охир муборизаро идома мебахшиданд. дастаҳои мукаммал низ аз ҳама минтақаву вилоятҳои кишвар ба ин чорабинии муҳим ҷалб ва сафарбар гардиданд. айни замон, ки гӯштингирӣ мақоми байналмилалиро касб кардааст, намояндагони ҳар кадом аз узви федератсияҳо ҳайати мукаммали худро ба чунин мусобиқаҳо сафарбар месозанд. ҳамин тавр мо дар идома сабқатҳои даври нимниҳоӣ ва ниҳоиро тамошо кардем. мусаллам аст, ки ҳар паҳлавоне, ки то ба ин марҳила меояд, ба таври тасодуфӣ роҳ пайдо накардааст. ҳама он талошу заҳматҳо ва таҷрибаи андохтаи шабонарӯзӣ дар якҷоягии онҳоро ба ин зинаҳо роҳашонро ҳамвор менамояд. тибқи тартиб он гӯштингироне, ки дар даври нимниҳоӣ ноком мешаванд, мустақиман нишонҳои биринҷиро соҳиб мегарданд. сиросидовар бо яктаки сафед Ханҷарбек ояндагони вилояти Бадахшон ҳастанд. сабқати финалии вазни 63 килограмм миёни бонувон бо иштироки Раҳмия Ханҷарбекова ва Зарина Юсупова ҳарду аз дастаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон то анҷоми вақти асосӣ давом наёфт. аз ибтидои нерӯсанҷӣ Раҳмия нисбат ба ҳамдастаи худ фаъолтар ба назар мерасид. дар аввалин анҷоми усули хеш тавонист имтиёзи паҳлӯро соҳиб гардаду пешсафиро ба даст гирад. дар идома низ маҳз гурдофариди яктаки сафеддошта дар партофтҳо фаъолтар буд. баъди сипарӣ гаштани лаҳзае боз аз ҳамон услуби худ партофти навбатиро анҷом ва имтиёзи дуюми паҳлӯро соҳиб гардид, ки ҳариф низ баъди анҷоми ин усул аз китфаш лад бардошт. нишонҳои биринҷиро бошад Камила Мамадназарова бо Бунафша Сулаймоншоева ба гардан овехтанд. имрӯз дар веси 63 килограмм баромад кардам ва хушбахтона ду ҳарифи худро мағлуб намуда сазовори ҷои аввал гаштам. ман хеле хушҳолам. ман миннатдории худро ба раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва инчунин ба раиси ноҳияи Ванҷ мерасонем, ки ба мо чунин мусобиқаҳоро ташкил намуда то мо омада маҳорати худро санҷем. ман аз худӣ хеле шавқ доштам ба ин намуди куштин ва ман дар оянда мехоҳам чемпиони ҷаҳон шавам. ташаккури зиёд ба ҳайати додарон, ки имрӯз аз тамоми манотиқи Тоҷикистон ба Ванҷ аввалин рақобати ниҳоии мардон дар вазни то 60 килограмм сурат гирифт. ин нерӯсанҷӣ байни Абдулло Бадуров ва Ҷасур Лутфичоев, ҳарду намояндагони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, бисёр пуршиддат ва ҷолиб пушти сар гардид. ҳарчанд мо дар ин рақобат имтиёзи ҳалолро шоҳид нагардидем, аммо Ҷасур Лутфишоев аз ибтидо тавонист бо як имтиёзи бадан пешсафиро ба даст оварад. дар идома Абдулло Бадуров барои ҷуброни имтиёзи аз даст рафтаи худ бештар ба фишор гузашт, аммо дар ду ҳолати дигар ба хатоиҳои навбатӣ роҳ доду аз ин мавқеиятҳои пайдошуда паҳлавони бо яктаки сабз бисёр саривақтӣ истифода бурда бо 3 имтиёзи бадан дар ин нерӯсанҷӣ дастболо гардид ва зинаи аввалро касб намуд. ҳарчанд барои ҷуброни иштибоҳҳои худ паҳлавони яктаки сафеддошта кӯшишҳои зиёдро анҷом дод, аммо ба мақсади ниҳоии худ расида натавонист. Лутфишоев Ҷасур ва ғолиби вазни 60 килограмми чун мусобиқаи имрӯза гардид. ҳамин тавр мақомҳои сеюмро Абдурауф Шарипов ва Абдулло Қуқаншоев соҳиб гардиданд. тақдим хоҳанд кард.
در این مسابقه جشن نوروز سزاوار جو اول گردم. رحمت به کل مخلصان که امروز ما را دستگیری کردند. ما توانستیم امروز نتیجه های خیلی خوب به دست آوریم. رحمت به رئیس ولایت مختار کوهستان بدخشان مرا امروز خیلی دستگیری کرد. من در آینده کوشش میکنم تا که پرچم بردار دولت خود باشم. рақобати дигар миёни мардон дар вазни то 71 килограмм бо иштироки мустафои абдулфайз аз дастаи хатлонду ва салман рамихудоев намояндаи душанбе ду бисёр ҷолибу диданӣ сурат гирифт. аз оғоз маълум буд ки ҳарду паҳлавонон аз лиҳози қувва ва таҷриба дар як сатҳ қарор доштанд, чунки ин ҷавонони навтулӯ ҳамеша баҳри касби имтиёз дар ҳоли ҳаракат буданд ва кӯшиш менамуданд ки дар ин сабқат дастболо гарданд. баъди сипарӣ гаштани 2 дақиқаи вақти асосӣ аввалин имтиёзи баданро дар ин вохӯрӣ аз ин мавқеияти пайдошуда паҳлавони бо яктаки сабз тавонист соҳиб гардад. дар идомаи рақобат мустафои абдулфайз аз рӯи холҳои бадан нерӯсанҷиро тавонист баробар созад. аммо ин пешсафии паҳлавони кулобшаҳр дер давом накард. салман рамихудоев дубора пайи иҷрои амал шуду баҳри касби имтиёзи навбатӣ дар талош буд. билохира паҳлавони бо яктаки сабз аз як алоки беруна имтиёзи дуюми бадани худро соҳиб гардид. мустафо пеш аз ба даври ниҳоӣ роҳ ёфтанаш дар марҳилаи нимниҳоӣ ёсин бобокалоновро дучори нокомӣ сохт ки ҷолибиятро дар ин вазн боз ҳам бештар карда буд. ҳарчанд баъд аз ин раванд кори мустафо бисёр сахту мураккаб гардид, аммо ин чеҳраи умедбахши кишвар ба умқи ноумедӣ фурӯ нарафту пай ҷуброни ҳарчи зудтари ин ҳолат дастбакор шуд. фишорҳои пайвастаи ӯ дар дақиқаҳои охири нерӯсанҷӣ самарабахш гардид ва аз як ҳалуки беруна имтиёзи паҳлоро соҳиб шуду ғолибиятро ба даст овард. ду зинаи сеюмро бошад раҳман салмихудоев бо ҳусейн аҳтамов ба даст оварданд. дар ин мусобиқа бо 5 рақиби худ дастболо гаштам ва соҳиби чорҷоизаи ин мусобиқа гаштам ва миннатдории худро барои раиси вилоят ба президенти кишварамон барои дастгирӣ кардани паҳлавонон ва барои чунин маросимҳоро баргузор кардан миннатдории худро ба ҳамаи он шахсон мерасонам ва миннатдории худро ба мухлисони гӯштин ҳам мерасонам. барои ин мусобиқа бисёр ба як тайёрии хуб омада будам ва дар даври финалӣ ман ба як паҳлавони хеле хуб, паҳлавони хеле озадор ки Некру Замонов қувваозмоӣ кардем. ман дар ин қувваозмоӣ аввал ба 2 бадан бохта истода будам ва ман дилшикаста нашудам ва бо як нерӯи хуб дар ин қувваозмоӣ дастболо шудам бо бартари як паҳлу. тайёриҳо бисёр хуб аст. мо кӯшиш мекунем ки дар дигар мусобиқаҳо, дар дигар маросимҳо ҷамоатҳо дастболо шавем ва чунин ҷоизаҳоро соҳиб шавем. дар вазни то 86 килограмм миёни мардон ки шоҳҷоиза автомашина буд, муддаи асосӣ барои унвони чемпионӣ ин Наврӯзи Каримзод дониста мешуд. барои ба финал роҳ пайдо кардан ӯ чандин ҳарифҳои сарсахти худро тавонист аз садди роҳ берун созад. аммо ин маротиба дар даври ниҳоӣ ҳарифи сазовору рақобатпазир Субҳиддин Хализода рӯ ба рӯяш баромад. мо як нерӯсанҷии бисёр ҷолиби диданиро байни ин ду паҳлавони шинохтаи кишвар тамошо кардем. дар ибтидо ҳарду бисёр бо эҳтиётона ва бо тамаркузи баланд қувваозмоиро идома медоданд. билохира тақдири ин сабқат баъд аз ин ҳолати ба амал омада ки ҳарду дар як мавқеият қарор доштанд равшан шуд. дар ҳолати аксуламал Субҳиддин Хализода ин фурсатро хуб истифода бурду имтиёзи ҳалолро соҳиб шуд ва соҳиби автомашинаи сабукрав гардид. баъд аз он иштибоҳи худ Наврӯзи Каримзод бисёр ноумеду ғамгин гашт ки ин ҳолат дар чеҳраи ӯ ба пуррагӣ маълум буд. ҳамин тавр Наврӯзи Каримзод мақоми дуюм ва медали нуқраро ба гардан овехт. ду нишони биринҷиро бошад Аҳрор Зиёдуллоев ва Беҳрӯз Имомов ба гардан овехтанд. дар ин мусобиқа ман дар вазни 86 килограмм иштирок кардам ва хушбахтона сазовори ҷои аввал шудам. ва ман хеле хурсанд ҳастам ки соҳиби шоҳҷоиза шудам ва миннатдории худро ба
аввалан ба президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарами эмомалӣ раҳмон мерасонем ки ба мо ҷавонон чунин мусобиқаҳо баргузор мегарданд ва мо соҳиби шоҳҷоиза шуда ва рӯҳияи варзиши мо баланд мешавад. ва ба раиси вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон миннатдории худро мерасонам ки чунин инъомҳои наврӯзӣ ба мо ташкил додааст. чунон ки шумо шоҳидед, ман сарбози қатории вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон мебошам ки ман тӯли 6 моҳчӣ дар хизмати модар ватан мебошам ва ватани худро ҳимоя менамоям. тайёрӣ ба ин мусобиқа хеле хуб буд. чунон ки шумо шоҳидаст, 10-15 рӯз мешавад гӯшинои миллӣ барпо гузаштанд ва ин дуюм шоҳҷоизаи ман мебошад дар гӯшинои миллӣ 2026 ҷумҳурии тоҷикистон. финали вазни ҷамъи 86 килограмм миёни паҳлавонони сангинвазнро мухлисони сершумори варзишгоҳ буда интизорӣ кашиданд. шоҳҷоизаи асосии ин мусобиқа автомашинаи биайдӣ маҳз дар ҳамин вазн гузошта шуда буд ки ё ба Кулобшаҳр ва ё ба Хорухшаҳр мерафт. вохӯрии сангинвазнҳо дар марҳилаи ниҳоӣ байни намояндаи Хатлон 2 Шариф Назириев ва намояндаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Шакармамад Мирмаҳмадов мебоист диданиву тамошобоб сурат гирад. аммо чунин нашуд. дар марҳилаи нимниҳоӣ Шакармамад Мирмаҳмадов дар муқобили Шералӣ Ҷураев қуввозмои бисёр душвореро пушти сар кард. хело боз мешавад ки қаҳрамони феълии ҷаҳони гӯштингирӣ Шакармамад Мирмаҳмадов аз ҷароҳати китф азият мекашад ва то ба финал роҳ пайдо карданаш низ осон набуд. ҳамин тавр Шакармамад мебоист ки дар финал муқобили Шариф Назирев қуввозмоӣ кунад, аммо аз он даст кашид. чӣ тавре ки болотар ишора кардем, сабаби даст кашидан аз ин нерӯсанҷӣ иллаташ ҷароҳат бардоштани Шакармамад аз китфаш гуфта шуд. имрӯз дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар ноҳияи Баландкӯҳи Ванҷ мусобиқаи ҷоми Наврӯз шуда гузашт ки хушбахтона ман тавонистам ки дар ин мусобиқот иштирок намуда ба 4 ҳарифи худ дастболо гашта сазовори автомашина электромобил гардам ва миннатдории худро ба муҳтарам ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе мерасонам ки Наврӯзро байналмилалӣ намуданд. мо метавонем ки дар гӯштинҳо иштирок намуда сазовори тӯҳфаҳои олӣ гардем ва миннатдории худро ба раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон мерасонам ки чунин мусобиқаро дар сатҳи олӣ, дар сатҳи байналмилалӣ гузарониданд ва мо тавонистем озодона иштирок намоем. ду рақиби аввали ман аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон буданд, яктояш аз Ванҷ, яктояш аз Хорух буданд ки ҳардуи онҳоро тавонистам мағлуб намоям. рақиби ниманиҳоии ман аз ҷумҳурии Ӯзбекистон буд, Бекмурод Олтибоев ки мо бо ӯ бисёр шинохт дорем, дар майдонҳо бисёр бо ҳам вохӯрдаем. дар муддати на чандон дароз тавонистам бо партофти ҳалол ӯро мағлуб кунам ва рақобати финалӣ бо Шакармамад Мирмаҳмадов паҳлавони шинохта буд ки мо бо ӯ шинохти хуб дорем, мо бародар ҳастем ба ғайр аз гӯштин ва ба сабаби лав бардоштанаш ӯ ғалабаро ба ман дод. ман тавонистам имрӯз ғолиб бароям. дар пеш моро қаҳрамонии ҷаҳон аз намуди гӯштингирӣ интизор аст ки тайёрияи худро дучанд менамоем, кӯшиш мекунем ки парчами Тоҷикистонро баланд бардорем. ҳамин тавр Шариф Назириев соҳиби автомобил гардиду ду нишони биринҷиро бошад паҳлавонони Ӯзбекистон Бекмурод Олтибоев ва Шералӣ Ҷураев ба гардан овехтанд. пас аз анҷоми рақобатҳои ниҳоӣ дар намуди волейбол ҳам дастаҳои ғолиб бо медал ва маблағҳои муайян қадрдонӣ гардиданд. ҳамакнун ҷоизадорон ва нафарони арзанда кишвари моро дар мусобиқаҳои дар пеш истода намояндагӣ хоҳанд кард. имсол ки чемпионати ҷаҳон баргузор мешавад, барои паҳлавонони кишвар барору музаффарият мехоҳем. و در فینال دسته روشن با تفاوت